Салом дӯстони азизу гиромӣ, хушомадед ба канали мо. Имрӯз аллакай обед шуда ва баъд ман видео кардастам. Ман ҷида простинои ман ҳамаша шуда ман хеле қат карда мондам ки то ки ҳавои тозада хушк шавад, барое ки сушилка пурай ҷо нест ки ҳатто дигар либосҳои офтобнамози як мошина бо либос асте, аз сушилка аллакай пурай. Ва имрӯзи дарӯз ман кору бор фақат ҳамин уборка кардан, руфтану шуштану ҷамъ кардану хӯрок тайёр кардам. Имрӯз обед набуд, барои ҳамин хотир обед тайёр кардам ва успед накардам ки якбор трезаҳои хонаи даруна гӯем, балконҳои неам, хонаҳои даруна гӯем ва кунам, тоза кунам гӯем. ҳанами хел имрӯз шавҳарам то ҳол наомаданд, камтар серкор шуданд ва сиёвушам аллакай хобондам. Чой мондагӣ ҳастам, ҳозир чой ҷӯшад, чой дам карда монам шавҳарамда. дӯстони азиз, мо сайзик омадем ва ман ҷида шаҳди худ ҷанг шуда шудаста буда. бинед чӣ хел одам бисёр унҷида якта мишка овардиян. Нилуфар ай сайзик гирем, ҳама ай сайзик биромада ба фикрам онҷа рафтагӣ аста. аз нилуфара гирем, баъд равем. дӯстони азиз, мана нилуфара гирифтем. ман ҷида зайчик, кайни зайчик, ман ҷида зайчикои сафеди майдача овардиян, бо нарасиша ава мегазаҷонна. дута сафед, якта сиёҳ овардиян пеша. бинед пури сабзиву нону ҳама чӣ доран ино. мебинед чӣ хел ваёш хушрӯ, почаҳош тагаш сери, худаш сиёҳ. шабака бия сиёҳушам наздик кунем, бидад сиёҳуш. Чай сиёҳуш, мана даст кати нарас. диди вай худаш ҳам қа сабзӣ дорад ки бояй ай сабзӣ. чашмашон суп сирхак. да растем онҷо равем, мана онҷода диди консерт шудаста, онҷода большой мишка овардиян, онҷода чӣ будай равем бинем кани якбор хабар гирем. хунук нахӯрди ку ҷонона? хушрӯ кардастан, шумо мебуроен ба бозӣ мекунед инҷода тобистон. хунук нахӯрдасти ҷонона? нус шуд рафте. Каломо акун майдаҳо дарота. Так, гӯш кутон. Майдаҳои худотона сони қадугом баритона гум нашавад, илтимос. Таги дарба интизор шавитон. Ҳай майда якчо дарод якбор. И секи. Калонош не, калоно не, майда кон. Киам дарод. Анаку ма худама медаром сали истон ябор. Анаку истон як минут. Ана. якта миньон, якта мишка будай мана. бо як бори дига эълон мекунам битони мишкаҳо пушташон гардода. диққат тела накада ҳамаға торт мерасад, бовар кун то. торт беплай чи ҳама хесада. фақат майда якои пешбасаттон бачаҳои майда дарод бовар кун то шеринӣ ҳаёт ами бачаҳои майданда. лекин дурума садода айс набарод фарофта набароитон ки мо буда наметим. мишка, диди сиёвуш? ай миньёноша бинанд. инҷа бо ҳам раҳи мошин бинед чӣ хел бай рафтаста. ҳам мошина ҳама ай ҳами сайзик биромада инҷа омадаста. мана мишкаш. худо. мишка аз ҳад калон ҷо танг. мана мо парк омадем. ина бидан кӯдакоя. ин ваё дасти манда. ҳози мера.
Сиёвуш меғалта наметуна шишта. Метуни қапида сиёвуш. Ана вай диди на хулиганиша. Вай тар кардиян шиштиян шона диди. Бечури оҳо гӯш надоран, шох надоран, ҳечи надоран. Кал. Чи ай сиёвуш? Сиёвуш ҳам жемпирчаш ваяш без рукавкаш ҳамаш шиштагӣ буд. Барои ҳамин инаша пӯшондам. Инаш ғафс несте тӯна какай. Всё равно берин салқина кай. Ana kani. Beya boşinanım şahaya ki cangam kınan ki. Diyor. Mana. Ne najma kısıyoruz bu topi nakni ay hamunca. Topi. Mefroy nakı. Hafta. Mefroy istiyoruz. Diyor. Ова шикаста ман инҷода чӣ қадр гулои хушрӯ шинондагӣ ҳама ҷои обчо шудагӣ хушрӯ манҷои фиолетови зард ҳама намуд чида мешинӣ охи нағалтен бо мехои бинен дия ин шикастаги что намешли на ин бечора шикастиам бо мана скотч кардия чиқа скотч плеш кардианша ман ин бача бидан дастша наметият ки қапамша нағалта бо мана штурдаштя наҷум сиёвуш меғалти вербрюд сиёвуш метарсони хороший мефрой ма қанинҷа метар да ан апаша бинан чихевай ра трамвайора бин да ома мерам чикор мекунам об мехрӣ обтиам да да мале айси биёпар сиёвуш айси биёпар пар ду се париде Молодец шумо Анна Mana съемка кадистам пар мал ана молодец дӯстони азиз мо аллакай хона омадем рост дига паркда камтар гаштанӣ будем очам омадеста будан лекин шавҳарам телефон кардан гуфтанд ки ман хона рафтестам гуфтанд барои мо омадем хона шуюмша бодюмта ва дӯстони азиз чӣ хеле ки мебинем дар инҷа як контейнер пур қариб ки пур гӯем инҷода нишолло ҳаста ман инҷа истам рӯшноӣ хушк шавад нишолло ва аз шумо пурсиданӣ ҳастам дӯстони азиз ки ҳамин нишолло ай чӣ тайёр мешавад чӣ хел тайёр мешавад комментарияда нависен ва мебинед як контейнер пур ҳаста ҳамина ман чикор мекунам хел гӯем ширини бад ки ҳаст уқад намехӯрем ман намедонам шавҳарам дар ҳоли надодам гӯем ки кани ёда маъқул мешавад ё ки не мехӯранд намехӯранд гӯем нон кати
умуман мехоҳам пурсидан ки ҳамин кас ягон пичини ё ки ягон чӣ пухта мешад ё ки не ё ки ҳам хел нонтар мекунӣ мехӯриша гӯем барои ки агар ки хӯриям хай камтар мехӯри ин як гала ҳастай нависен ман интизор ҳастам кӯдакои бинанд нилуфар нависен ман фикротона интизор ҳастам чӣ хел чӣ кор кардан дар кор нишолоя чӣ хел умуман гӯем ман холодильникда мемонамша меистад пакетда буд ман контейнерда гирифтамша ки удобный гуфта барои ҳамин севуша хандалша бина маҷбурӣ ва боз як чизи дига як саволи дига буд ки вакуумни пакета чӣ хел ҳаст чӣ хел шумо вакуум мекунед ман инҷода пухаве ки шавҳарам ман шуштам тоза карда мондам ва ин акнун дига дар кор намешад ва насиб ман хостам ки имрӯз пура ҳама пухавикоя вакуум карда монам лекин бо парк рафтему шавҳарам омад ва ужин кардем хела вақт дер шуда уже дер шудаги ҳастай кӯдакоя вақти хоб шуданд то дастуру исусу мекунишонад ки уже соат 10 мешад барои ҳамин аввал кӯдакоя хобонам баъд пагаҳ насиб иншолло нишон медиҳам ки чӣ хел ман ҳама ин пухавикоя либосе умуман ҷобаҷо мекунам бо нишон медиҳам ки чӣ хел вакуум мекунам ай куҷо гирифтагиам пакеттои вакуума рости гап чандташа уже вайрон кардан гӯем ва ҳатман ҳамаша нишон медиҳам бо пага насиб иншолло агар ҳаво хушрӯ шавад ҳатман видео дар бораи косметика мекунам барои ки имрӯз рӯшноӣ беҳад безе будак нашуда анам хел дӯстони азиз дӯстони азиз ина бинен дастои нилуфара чӣ хел камар газида бошадша чӣ газида бошадша умуман гӯем чиба фокус нест набинан дастуша газидиан чанҷоша мана инҷоша дастуша поҳоша пуштоша гӯем ҳама ҷоша газида ва ман уже чанд тобистон ҳастай ки ай ҳамин вай балзам истифода мебарам ман ҳамин чиба нишон наметиҳад набинан чиба хикадистай телефон ман ҳамин балзам беҳад нағзай беҳад хубай мана сарте мана беҳад балзами нағзай хубай ки ҳамихел як бор мемолиша уже тамом нағз мешад бинен аллакай тамом шудестай аллакай ду тобистон аст ки ман истифода мебарам барои ҳамин бисёртар ҳамин нилуфара мегазанд безеб дастоша почоша беҳад бисёр хай бо тобистон шавад ман ҳама вақт барои камаром хали чизо вай дорам дору мепошаму не ки босёрамно мегазанша баъд ай ҳама нағз ҳамин ҳастай ман истифода мебарамша мана ҳозир як рӯз хони момош рафта хо рафта омад намедам камар бошад чӣ бошад ростика ман намефаҳмам чӣ газида бошадша ва хоридестай ба ҳамин молидамша уже сразу бас мекунад хориданаша нағзай манам худам истифода бурдагӣ ҳастам ҳамин хел нағзе ҳастай ки нархаша қимата ҳастаю лекин асос ки нағзай биёен ҳамин кати дӯстони азиз влогро ба охир расонем ҳамин кати ва ман хезаму монтаж кунам кӯдакоя хобонам бо пага корбори хона кати бо мебинем пага кани чӣ гап мешавад чӣ кор мекунем гуфта анам хел дӯстони азиз хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошед ҳамеша худатона эҳтиёт кунед хай гохе сиёвуш хай нагуфти ку